тинҷам шакрам. шумо чӣ хелаем, кӯдако чӣ хелай? ҳама тинҷ? ҳала бай. Акай Саидакбар, чӣ ҳол доред? шукри худо сӯзе. Хубед? алҳамдулилло. ҷароҳат сахт нест, дард намекунад? ин дастатон ки мебинам маҷрӯҳ аст. ҳама тинҷи, ҳама хубай. ин ҳозир ба фикрам аз хонатон будан, занг мезадан, ҳолпурсӣ мекардан. муҳофизати ватан мо тайёрам ҳар вақти. ин қарзи ҳар шаҳрванда, ҳар марди ҷумҳур.